сафари президент эмомалӣ раҳмон ба қирғизистон 3 рӯз идома кард ва якшанбеи 28 июл анҷом ёфт. эмомалӣ раҳмон рӯзи 26 июл пас аз анҷоми бахши аввали музокироти ҳайатҳои тоҷикистону қирғизистон дар Исфара бо даъвати ҳамтои хиш ба қирғизистон рафт. аз ин пештар рӯзи 26 июл дар Исфара дар толори маҷмаи Орион раҳбарони ду кишвар дидору гуфтугӯ карданд. ҷонибҳо ва ҳайатҳои ду кишвар дар шаҳраки Чолпонотаи Қирғизистон музокиротро идома доданд. президенти Қирғизистон гуфт ки дидору гуфтугӯҳои раҳбарони ду кишвар бо иштироки сокинони деҳоти марзӣ ва ҳукуматҳои маҳаллӣ барпо шуда ба ҳалли мушкили марз ва дигар масъалаҳои ҳалталаб кӯмак хоҳад кард. мо масъалаҳои минтақавӣ ва байналмилалиро баҳс кардем. дар масъалаи марбут ба истифодаи оби минтақа табодули афкор намудем. дар ин масъала мо ба мавқеи созандаи Тоҷикистон ки таваҷҷӯҳи аҳли оламро ба масъалаҳои истифодаи оқилонаи об ҷалб мекунад баҳои баланд медиҳем. дар мулоқоти президентони ду кишвар зикр шуд ки ҷонибҳо бо эҳтироми якдигар масъалаи муайян ва аломатгузории марзро идома медиҳанд. президентҳо назари ҷонибҳо дар мавриди танзими ҳуқуқии делимитатсияи марзро баррасӣ карданд. ин усули калидии музокироти делимитатсияи марз хоҳад буд. ин чорабинӣ 2 рӯз инҷониб идома дорад. барои аввалин бор роҳбарони Тоҷикистону Қирғизистон дар минтақаи марзӣ бо мардум вохӯрда мушкилоти марзиро баррасӣ карданд. Данное мероприятие, которое проводится сторонами в течение уже 2 дней, оно является уникальным. марзи байни Тоҷикистону Қирғизистон 976 километр тӯл дорад ки токунун фақат 504 километри он муайян ва аломатгузорӣ шудааст. ин вазъи номуайян борҳо боиси ҷанҷоли сокинони дутарафи марз шудааст. муноқишаи байни сокинони ҷамоати Ворух дар Исфара ва деҳаи Оқсои Қирғизистон ба заду хурд кашид. дар натиҷа як шаҳрванди Тоҷикистон кушта ва 20 нафар аз ду тараф маҷрӯҳ шуданд. идомаи баҳси ду кишвар бар сари қисматҳои боқимондаи марз мунҷар ба он шуд ки Душанбеву Бишкек аз соли 2006 ба ин тараф дар раванди таъин ва аломатгузории марзҳояшон дигар 1 километр пеш нарафтанд.